ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. барномаи иттилоотии вақтро бо муҳимтарин хабару гузоришҳо аз телевизиони душанбе манзуратон мегардонем. дар студия бо хабару гузоришҳои ин соат Сарвинози Нур. дар оғоз сархати хабарҳо. дар шаҳри душанбе маҷмӯаи эҳёи хотираи таърихӣ ва таҳкими ҳуввияти миллӣ бунёд мегардад. мулоқоти раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо бостоншиносону таърихнигорон ва фарҳангшиносон дар ин доира. ҷашни Сада сароғози суннатҳои миллии тоҷикон аст. он қадимтарин ҷашни башарият эътироф гардидааст. сокинони маҳаллаи гулистони ноҳияи Шоҳмансур ин навбат низ дар доираи маъракаи корвони саломатӣ аз машварати тиббӣ ва муоинаи ройгон гузаштанд. бо ҳадафи таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ, ҳифзи ҳуввияти миллӣ ва арҷгузорӣ ба таърихи пурифтихор ва мероси ғании маънавию фарҳангии халқи тоҷик, раиси маҷлиси миллӣ Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ташаббуси таърихию фарҳангиро роҳандозӣ намуданд. тазаккур бояд дод ки иқдоми мазкур идомаи мантиқии сиёсати давлатдории миллӣ ва сиёсати хиратмандонаву дурандешонаи пешвои муаззами миллат буда, дар шароити мураккаби ҷаҳони муосир ба ҳифзи пояҳои маънавӣ, таърихӣ ва тамаддуни миллат равона гардидааст. дар робита ба ин имрӯз раиси маҷлиси миллӣ Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо як зумра аз бостоншиносон, таърихнигорон, фарҳангшиносон ва дигар намояндагони илму адаб вохӯрӣ анҷом доданд. дар мулоқот масъалаи бунёди маҷмӯаи эҳёи хотираи таърихӣ ва таҳкими ҳуввияти миллӣ дар шаҳри Душанбе мавриди муҳокима қарор гирифта, иштирокдорон аз иқдоми навбатии муҳтарам Рустами Эмомалӣ истиқбол карда, роҷеъ ба он фикру андешаҳои худро баён доштанд. ин иқдом нишонаи арҷгузорӣ ва эҳтироми хоса ба шахсиятҳое мебошад ки дар тӯли таърих барои озодӣ, истиқлол, давлатдорӣ ва рушди фарҳанги миллӣ хизматҳои беназир анҷом доданд. маҷмӯаи мазкур на танҳо як иншооти меъморӣ, балки як фазои рамзӣ ва маънавӣ хоҳад буд ки дар он гузашта, имрӯз ва ояндаи миллати тоҷик ба ҳам мепайвандад. ин макон ба зиёратгоҳи умуми халқӣ табдил ёфта, ҷои андеша, ибрат, худшиносӣ ва тарбияи ватандӯстӣ мегардад. ин ташаббус паёми равшан ба ҷомеа ва махсусан ба насли ҷавон аст. миллати тоҷик бо таърихи худ ифтихор дорад, решаҳои худро мешиносад ва бар пояи худшиносии миллӣ роҳи ояндаи дурахшонро интихоб мекунад. ҳамасола охири моҳи январ дар Тоҷикистон яке аз ҷашнҳои бостонии миллати кӯҳанбунёду тамаддунсози тоҷик Сада таҷлил мегардад. Сада дар радифи дигар ҷашнҳои сегонаи таърихии ниёгони мо Наврӯзу меҳргон қарор гирифта, таърихи хеле қадима дорад ва дар замони истиқлоли давлатӣ ин ҷашни кӯҳани аҷдодӣ шукӯҳи дигар касб намуд. бино ба таҳлили олимон, ҷашни Сада наздик омадани Наврӯз, соли нави аҷдодиро бо омадани баҳор, омода шудани замин барои кишту кор, огоҳӣ аз анҷоми фасли сармо ба деҳқон хабар медиҳад. доир ба муҳимияту фазилатҳои ҷашни Сада ва эҳёи он дар замони истиқлол шарҳи бештар дар гузориши навбатӣ. Сада аз ҷашнҳои қадимаи мардуми ориёи нажод аст. бино ба сарчашмаҳо, ҷашни Сада чун рамзи офариниши ҳаёт ва оғози тозаи зиндагӣ аз давраи дури таърихӣ то ба имрӯз расидааст. ҷашни Сада рӯзи арҷгузорӣ ва иззату эҳтиром ниҳодан ба нуру гармӣ, рӯ овардан ба равшанӣ, рамзи меҳру муҳаббат ва дӯстию рафоқат аст ки аз ҷониби мардуми шарафманди тоҷик ҳамасола бо риояи суннату анъанаҳои хос таҷлил мегардад. моҳияти Сада ном гирифтани ин ҷашн аз шумораи 100 гирифта шуда аз 10 моҳи баҳман то омадани Наврӯз 50 шабу 50 рӯзро фаро мегирад ва бештар ба кишоварзон рабт дорад. яъне 50 шабу 50 рӯз пеш аз фарорасии ҷашни Наврӯз таҷлил гардидани Сада кишоварзонро водор месозад то ба истиқболи сазовори Наврӯзи ҷаҳонӣ ва кишту кори баҳорӣ омодагӣ бинанд. агар асосгузори ҷашни Наврӯз Ҷамшед бошад ва ҷашни меҳргонро Фаридун бунёд карда бошад, пас ҷашни Сада қадимтар аз ҳардуи ин ҷашнҳо ки Ҳушанг бунёд гузошта ва дар меҳвари ҷашни Сада оташ меистад. ва чуноне ки мусаллам аст ва мову шумо медонем, оташ василаи пешравии зиндагии инсонҳо қарор дошт ва илова бар оне ки ҳамчун васила барои бунёду пешравии ва таҳрик додани зиндагии инсонҳо оташ маҳсуб мешуд ва дар ҷашни Сада бисёр ҷойгоҳи муқаддас дорад.
чунки дар гузашта ниёгонамон дар дашту паҳнои васеъ оташ мегиронданд ва гирди оташ хурсандӣ мекарданд, рақсу бозӣ мекарданд. дар замони истиқлоли давлатӣ бо ташаббуси роҳбари оқилу фарҳангсолор президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ин ҷашни кӯҳани аҷдодӣ ва расму оинҳои неки миллӣ арҷ гузошта шуд. дар ин замина бо мақсади баландбардоштани ҳисси худшиносиву худогоҳии сокинони кишвар ва ҳарчи бештар муаррифӣ намудани миллати кӯҳанбунёди тоҷик дар сатҳи байналмилалӣ, дар радифи ду ҷашни бузурги миллӣ Наврӯз ва Меҳргон ҷашни Сада низ эҳьё ва барқарор гардид. 6 декабри соли 2023 ҷашни Сада ба феҳристи мероси ғайримоддии ЮНЕСКО ворид гардид. дар дохили ин ҷашнҳо суннатҳои инсонсозӣ ҳаст. Инсонҳоро ба ҳам мебиёрад. Инсонҳоро дар гирди як дастархон, фарз кардем дар гирди як гулхани оташ ба ҳам мебиёрад. Ва маҳз ҳамин анъанаҳои зебояш буд ки дар даври истиқлоли ҷумҳурии Тоҷикистон бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамаи ҷашнҳои мо аз нав эҳьё гардиданд. Воқеан ин ҷашнҳои мо ба ягон дин иртибот надорад. ҷашнҳое ҳастанд ки бо табиат иртибот доранд. ҷашнҳое ҳастанд ки инсонҳоро ба ҳам мебиёранд, дилбастагиашонро ба зиндагӣ бештар мегардонанд. дар замони соҳибистиқлолии кишвар дар тоҷикистони маҳбуб ба ин ҷашни кӯҳани аҷдодӣ шукӯҳи тоза зам гардидааст. ҳар сол боғи фарҳангу фароғатӣ ба номи Абулқосим Фирдавсии шаҳри Душанбе ба истиқболи таҷлили ҷашни Сада қабои идона мегирад. бо дастуру супоришҳои ҳукумати кишвар дар ин боғи дилоро бо мақсади таҷлил ва гиромидошти ҷашни Сада бо риояи унсурҳои хос, намоиши маҳсулоти кишоварзӣ, маҳсули дастранҷи деҳқон, хони идонаи анвои гуногуни таомҳои миллии тоҷикӣ, ҳунармандӣ, базму тараби ҳунармандони кишвар ва шодиву нишоти кӯдакони хушиқболи истиқлоли ватан барпо мегардад. хислатҳо ва яке аз сифатҳои волои ватанпарастонаи пешвои миллат ҳам дар ҳамин ифода меёбад ки он кас тавонистанд фарҳанги моро эҳьё кунанд, ки дар батнашон ҷашнҳои таърихии миллии мо меистад. ва ин ҷашнҳои таърихии миллии мо дар замони истиқлолият на ин ки бо тамоми суннатҳояш эҳьё гардид, балки ин ҷашнҳо сол ба сол такмил меёбанд. меҳмонҳои хориҷи мо, ҳамзабонони мо имрӯз Тоҷикистонро ҳамчун ҳомӣ ва барандаи асосии ҷашнҳои миллӣ ва идомадиҳандаи тамаддуни бисёр мустаҳками ориёӣ медонанд. акнун бо саю талошҳои пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон суннату анъанаҳои бостонӣ, ҳунарҳои мардумӣ ва ҷашнҳои миллии миллати кӯҳанбунёдамон дар ҳаёти мардуми мо ҷойгоҳи арзишманд пайдо намуданд ва таҷлили он ҷиҳати дар роҳияи арҷгузорӣ ба ин арзишҳои волои фарҳангӣ ва худшиносӣ тарбият намудани насли имрӯзу фардои кишвар нақши муассир мегузорад. фаъолияти агентии таъминоти амволи махсуси назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон асосан ба таъмини сохторҳои қудратии мамлакат бо маводи хӯрока, сару либоси низомӣ ва дигар амволи шайъӣ равона карда шудааст. дар ҷаласаи навбатии агентӣ ки бо иштироки роҳбарият ва кормандони ин ниҳод доир гардид, масъалаҳои хоҷагиҳои кишоварзӣ дар тобеияти агентӣ буда, имкониятҳои афзоиши заминҳои кишт ва парваришу нигаҳдории ҳосили маҳсулоти кишоварзӣ бо назардошти таҷриба ва афзалиятҳои мавҷуда баррасӣ шуд. дар агентии таъминоти амволи махсуси назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки масъулини ин ниҳод маҷлиси мушовара оид ба ҷанбаси фаъолияти агентии таъминоти амволи махсус дар соли 2025 ва вазифаҳо барои соли 2026 доир гардид. дар он тамоми масъалаҳои фаъолияти агентӣ ва шуъбаҳои дар тамоми шаҳру ноҳияҳои кишвар қарор доштаи он мавриди таҳлилу баррасии ҳамаҷониба қарор дода шуд. дар ҷамъомади мазкур пеш аз ҳама масъалаҳои хоҷагиҳои кишоварзӣ дар тобеияти агентӣ буда, имкониятҳои афзоиш додани заминҳои кишт ва парвариши ҳосили маҳсулоти кишоварзӣ баррасӣ карда шуд. ҳамзамон мушкилот ва масъалаҳои вобаста ба корхонаҳои хӯроквориву кишоварзӣ, коргоҳҳои дузандагӣ ва бахши чорводорӣ низ мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифт. дар ҷараёни машварати кори мазкур як қатор масъулини зеҳсекторҳои агентӣ вобаста ба самти фаъолияти худ суханронӣ намуда, аз натиҷаҳои ба даст омада ва вазифаҳои дар наздашон гузошташуда маълумот доданд. маълум карда шуд ки дар баробари ба сомо расонидани масъалаҳои пешбинишуда, инчунин дар фаъолияти баъзе шуъбаву корхонаҳои тобе ҳанӯз ҳам камбудиҳо ба назар мерасад.
از این لحاظ دایر به مشکلاتی جای داشته و راه‌های حل آن از طرف اشتراکیان جماعت پیشنهادهای مفید صورت گرفت و بهر اصلاح و برطرف نمودن کمبودی و نارسایی‌های جای داشته شخصان مسئول وظیفه‌دار کرده شدند. اینچنین یک از مسائل دیگری که مورد توجه حاضرین گردید این ذخیره نمودن خوراک و آمادگی به دوره زمستان گذرانی و تامین سریوقتی قسم واحدهای حربی در منطقه‌های دوردست کشور واقع بوده با محصولات نیاز اولیه بود. قابل ذکر است که فعالیت اگنتی تامینات اموال مخصوص اساساً به تامین ساختارهای قدرتی مملکت با مواد خوراک، سر و لباس نظامی، پایه‌افزار و دیگر اموال شیعی روانه کرده شده است. риёсати тандурустии пойтахт дар якҷоягӣ бо маркази ташаккули тарзи ҳаёти солими шаҳри душанбе бо мақсади расонидани хизмати ройгони тиббӣ ба аҳолӣ дар доираи дастуру супоришҳои бевоситаи раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ пайваста маъракаи корвони саломатиро дар ҳудуди шаҳри душанбе ба роҳ мемонад. тадбири навбати солимгардонӣ бо сокинони маҳаллаи гулистон доир гардида онҳо аз ҷониби табибони ботаҷриба ба ташхис ва муоинаи ройгон фаро гирифта шуданд. гузориши навбатӣ дар ин бора омода гардидааст. бо мақсади пешгирии беморшавии аҳолӣ ва баланд бардоштани фарҳанги тиббии ҷомеа аз ҷониби табибони корвони саломатӣ дар бунгоҳи тиббии ҳудуди маҳаллаи гулистон ки тобеи маркази саломатии шаҳри рақами 3 ноҳияи шоҳмансурӣ пойтахт мебошад, маъракаи марказонидашудаи тиббию машваратии корвони саломатӣ гузаронида шуд. дар чорабинии мазкур табибон аз тарафи гурӯҳи машваратӣ аз ҳисоби мутахассисони соҳибтаҷрибаи маркази саломатӣ ном бурда аз қабили духтури асаб, чашм, гӯш, гулӯи бинӣ, кардиолог, эндокринолог, уролог, табиби оилавӣ, акушер, гинеколог ва дигар мутахассисони ботаҷриба иштирок намуда бо сокинон машварат доир намуданд. зимни машварат табибони соҳибтаҷриба ба аҳолӣ аҳамияти муроҷиати саривақтии беморро ба табиб муҳим арзёбӣ намуда иброз доштанд ки ҳар як беморӣ ҷиддиятро талаб менамояд ва бемаслиҳати табиб набояд ба муолиҷа оғоз намуд. ҳамчунин ба модарони ҷавон чун ҳар вақта аҳамияти шири модар ва эмгузаронии кӯдакон дар вақти муайян гардида фаҳмонида шуд. табибон дар идома таъкид доштанд ки бо фарорасии фасли тирамол баъзе бемориҳои сироятӣ аз қабили зуком ва зарпарвин хуруҷ мекунад ва аз ин лиҳоз ба гигиенаи шахсӣ аҳамияти ҷиддӣ додан лозим аст. ман истиқоматкунандаи маҳаллаи гулистон мунтазам аз корвони саломатӣ истифода бурда омада аз вазъи саломатии худ бохабар шуда ташаккур ба духтурони ҳамин минтақа ҳамин маҳалла ки моро куллан ройгон ташхис мекунанд. маврид ба зикр аст ки табибони маркази саломатии шаҳри рақами 3 ноҳияи шоҳмансурии пойтахт ҳар ҳафта аз ин бунгоҳи тиббӣ дида намуда бо сокинон мулоқоту вохӯриҳо доир карда аз вазъи саломатии мардум огоҳӣ пайдо мекунанд. зимни вохӯрию суҳбатҳо бо аҳолӣ маълум гардид ки сокинони маҳаллаи мазкур аз ғамхориҳои пайвастаи раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ сидқан миннатдор буда ҷавобан ба он дар ҳама ҷодаҳо заҳмат кашида барои солимии ҷомеа саҳм мегузоранд. ёдовар мешавем ки маъракаи мазкур аз ҷониби раёсати тандурустии шаҳри душанбе дар ҳамдастӣ бо маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим ва марказҳои саломатии шаҳрӣ гузаронида мешавад ва сокинон бо муоинаю ташхис тавассути дастгоҳу таҷҳизотҳои муосир фаро гирифта мешаванд. мақсади баргузории ин гуна чорабиниҳо пеш аз ҳама ташаккули тарзи ҳаёти солим, пешгирии бемориҳои сироятӣ ва ғайрисироятӣ, баланд бардоштани маърифати тиббии шаҳрвандон мебошад. тартиби партофтан ва барориши партовҳои сахти маишӣ қоидаҳои махсуси худро дорад ва аз намояндагони сохторҳои дахлдори соҳаи коммуналӣ масъулияти хосаро тақозо менамояд. дар ин ҷода албатта саҳми сокинони шаҳр низ ҳатмист. бо мақсади саривақт баровардани партовҳои сахти маишӣ аз ҳудуди шаҳри душанбе дар ноҳияҳои пойтахт муассисаҳои махсуси партовкашонӣ амал менамоянд. мавзӯъро ҳамкорони мо идома медиҳанд. дар шаҳри душанбе фаъолияти бахши барориши партовҳоро муассисаҳои партовкашонӣ дар ҳамкорӣ бо сохторҳои коммуналӣ ба зимма доранд. аз рӯи муқаррароти муайяншуда партовҳои сахти маишӣ аз ҳудуди пойтахт бояд дар вақти муайяншуда дар доираи талаботи мавҷуда саривақт ба партовгоҳи умумии шаҳрӣ интиқол дода шаванд. дар аксари нуқтаҳои муваққатии партовҷамкунии ноҳияи синои шаҳри душанбе ҳолати хуби санитарӣ ва тозагии партовгоҳ ба назар мерасад. масъулин иттилоъ доданд ки дар ин самт назорат пурзур гардидааст ва саривақт бо дастрасии техникаҳои коммуналӣ партовҳо аз ҳудуди ноҳия бароварда мешаванд.
сокинони пойтахт низ бояд дар самти нигоҳдошти тозагии муҳити атроф, ободонии шаҳраку маҳаллаҳои худ дар якҷоягӣ саҳм гузошта, дар ин замина бо риояи талаботи барориши партов ки дар шаҳр аз соати 17 то 23 муайян гардидааст, барои таъмини фазои мусоиди экологӣ замина гузоранд. Вале мушоҳидаҳо нишон доданд, ки бархе аз сокинон рӯзона партовҳои худро ба партовқутиҳо мепартоянд. Инчунин ҳастанд волидоне, ки масъулияти барориши партовҳоро ба хурдсолон вогузор мекунанд. Ҳамин аст, ки партовҳо на ба қутиҳо, балки дар атрофи онҳо рехта мешаванд. бояд гуфт, ки танҳо дар якҷоягӣ ва ҳамбастагӣ метавон манзили зист ва гирду атрофи онро тозаву озода нигоҳ дошт. аз ин лиҳоз сохторҳои марбутаи шаҳриву ноҳиявӣ бояд фаъолияти худро ҷонок намуда баҳри таъмини фазои мусоиди экологӣ саҳм гузоранд. бо вуҷуди дарки масъулияти шаҳрвандӣ, сохторҳои дахлдорро мебояд, ки пайваста ҷиҳати тозагиву ободии шаҳраку маҳаллаҳо ва гирду атрофи партовгоҳҳо назорат баранд. дар сарсабзу зебогардонии пойтахт саҳм мегузорем. зери ин унвон таи чандест бо ибтикори кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри душанбе дар гӯшаву канори пойтахти азизамон шаҳри душанбе маъракаи ниҳолшинонӣ ҷараён дорад. ин навбат чунин тадбири ниҳолшинонӣ дар хиёбони рӯдакии ноҳияи исмоили сомонӣ бо иштироки аъзову ҷонибдорони ҳизб роҳандозӣ гардид. ҳамкоронамон аз ҷараёни ин маъракаи ободонӣ гузориш омода карданд. дар доираи аксияи 400 рӯзи ташаббускорӣ иқдоми ҳизбиёни пойтахт барои таҷдиди 35-солагии истиқлоли давлатӣ, ҳамчунин дар татбиқи иқдоми раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҷиҳати ба шаҳри сабз табдил додани пойтахт бо ташаббуси кумитаи иҷроияи ҳизб дар шаҳри душанбе маъракаи ниҳолшинонӣ бо иштироки роҳбарияти кумитаи иҷроияи марказӣ, шаҳриву ноҳиявии ҳизб дар хиёбони рӯдакии ноҳияи Исмоили Сомонӣ баргузор гардид. дар ин рӯз иштирокдорон дар маконҳои холӣ будаи хиёбони мазкур дарахтони сояафкану зебдиҳандаи навъи можжавелник шинониданд, ки ба ин макон як таровати дигареро зам намуд. шинонидани ниҳолҳои ҳамешасабзу ороишӣ дар баробари ҳусни зебо зам намудан ба симои пойтахт инчунин ҷиҳати нигоҳ доштани экосистемаи замин, ҳифзи муҳити зист ва дар маҷмӯъ ба татбиқи стратегияи рушди иқтисодии сабз дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2023-2037 саҳм мегузорад. ёдовар мешавем, ки ниҳолҳои ҳамешасабзи навъи можжавелник бо риояи талаботи агротехникӣ шинонида шуда истодааст ва чунин иқдомҳои созандаи ҳизбиёни пойтахт дар дигар минтақаҳои ҳудуди пойтахт идома дошта ва мо бо эътимоди комил гуфта метавонем, ки аъзо ва ҷонибдорони ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар рушду нумӯ ва созандагию ободонии меҳан саҳми арзишманди хешро хоҳанд гузошт. ёдовар мешавем, ки чунин маъракаҳои ниҳолшинонӣ дар фасли зимистону баҳор ҷиҳати эълон гардидани соли 2026 соли вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ бо ҷалби ташкилотҳои ҳизбӣ, вакилони шаҳриву ноҳиявӣ ва фаъолони ҳизбӣ роҳандозӣ мегардад. ҳадаф аз ин гуна иқдомҳо иҷрои дастуру супоришҳои раиси ҳизби халқии демократии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва татбиқи иқдоми раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҷиҳати ба шаҳри сабз табдил додани пойтахт ва густариши корҳои ободонӣ, тозагиву озодагӣ, ниҳолшинониву сабзкорӣ ва нигоҳдории майдончаҳои варзишии шаҳри душанбе ба шумор меравад. масъулини кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри душанбе дар якҷоягӣ бо кумитаҳои иҷроияи ҳизб дар ноҳияҳои пойтахт чунин амали ободкорию ниҳолшинониро дар дигар минтақаҳои ҳудуди пойтахт дар ин мавсим ба нақша гирифтааст. дастаи мунтахаби наврасони то 17-солаи Тоҷикистон оид ба футбол таҳти роҳбарии Далер Кайосов барои анҷоми машқҳои дастаҷамӣ ба шаҳри Дубай рафт, то ба қисми ниҳоии ҷоми Осиё 2026 омодагӣ бинад. дар доираи машқҳо наврасони мо ду бозии дӯстона доир менамоянд. 13 январ мунтахаби наврасони то 17-солаи Тоҷикистон бо ҳамтоёни худ аз Арабистони Саудӣ бозӣ мекунанд. сипас 16 январ бо тими Аморати Муттаҳидаи Араб бозӣ хоҳанд кард. азизбек ҳаитов узви дастаи мунтахаби Тоҷикистон дигарбора ба сафи Регар Тадаст баргашт. байни футболбоз ва бошгоҳ қарордоди ҳамкории дарозмуддат ба имзо расидааст. азизбек ҳаитов дастпарвари тими шаҳри Турсунзода буда аз хурдӣ дар системаи ин бошгоҳ машқу тамрин карда ба воя расидааст.
او قبلا تا تابستان سال 2022 در هیئت دسته ریگر تدز بازی کرده. در ادامه یک مدت در صف دسته‌های دینامو، خوجند و روشن هنرنمایی کرده است. بین فوتبالباز و باشگاه قراردادی همکاری دراز مدت به امضا رسیده است. اینچنین او قبلا در صف دسته‌های منتخب نورسان، جوانان و المپی تاجیکستان نیز بازی کرده است. بینندگان گرامی، در همین جا نشر نوبتی برنامه اطلاعاتی وقت به انجام می‌رسد. برنامه‌های دیگر تلویزیون دوشنبه ادامه دارند. خیر، پیروز و سعادتمند بمانید.